ташриф оварданд. боздиди кори сарвари давлат аз ноҳияи Ванҷ оғоз ёфт. меҳмони олиқадрро дар деҳаи панҷшанбеободи ноҳия сокинон ва аҳли фарҳангу ҳунар самимона истиқбол намуданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими ба истифода додани роҳи автомобилгарди маркази ноҳияи Ванҷ то нуқтаи пайвастшавӣ ба қитъаи шоҳроҳи байналмилалии Душанбе-Қулма иштирок намуданд. Ба истифода додани ин роҳи муҳими стратегӣ ки ҷавобгӯ ба стандартҳои муосири роҳсозӣ бунёд шудааст, мардуми заҳматкаши ноҳияи Ванҷ ва дигар минтақаҳои наздик ба он ба имкониятҳои нави фароху ҳаракати нақлиётӣ, густариши ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва сайёҳӣ дастрасӣ пайдо мекунанд. гузориши Шаҳзоди Раҷабзод ва Рустам Каримзода. 25 июн президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон нахуст роҳи маркази ноҳия то нуқтаи пайвастшавӣ ба шоҳроҳи Душанбе-Кулмаро ба истифода доданд. роҳи мазкур дар доираи татбиқи ҳадафҳо барои ба талаботи байналмилалӣ мутобиқ намудани шароити хизматрасонӣ бунёд шуда аз ду хатти ҳаракат иборат мебошад ва дар маҷмӯъ 16 километрро ташкил медиҳад. дар масъалаи роҳу роҳсозӣ ки дар Бадахшон ба чашм мерасад, ин як бузургӣ, як ифтихормандӣ, як шарафи мардуми Бадахшон гардидааст. чунки роҳ воситаест ки мардум ба ҳамдигар муошират мекунанд, якдигарро дӯст медоранд, дӯстӣ пайдо мекунанд. ин роҳи 16 километрие ки аз роҳи Калонтон маркази ноҳия мегузарад, имрӯзҳо ба як роҳи табдил ёфт ки дар инҷо на кӯтал, на баландӣ, на пастӣ, на ягон чиза мушоҳида намекунем. роҳе ки дар як соат зиёдтар ин роҳа тай мекардем, имрӯз дар 15-20 дақиқа иҷро мешавад. мардум аз ин бисёр миннат доранд, мардум бисёр шарафманданд, мардум фахр доранд ки мо чунин сарвари бинокор, чунин сарвари дигаргунсоз, чунин сарваре дорем ки ба ҳамаи ҳаёту зиндагию зисти мо эътибори ҷиддӣ медиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд ки бунёди роҳ ба ташаккули долонҳои нақлиётӣ, рушди устувори иқтисодӣ ва боз ҳам беҳтар намудани шароити зиндагии мардум мусоидат мекунад. бунёди истгоҳҳои нақлиётӣ, гузаргоҳ барои пиёдагардон, шинонидани дарахтони ороишию сояафкан ва сабзкории зебогии роҳро таъмин намудааст. қисмҳои роҳ дар маҳалҳои аҳолинишин тибқи талабот чароғон карда шудааст ки шабонгаҳ дар баробари таъмини рӯшноию зебоӣ ҳамзамон ба осудагию бехатарии мардум мусоидат менамояд. бо ташаббусу супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохтмони роҳ аз даромадгоҳи Ванҷ то маркази ноҳияро ташкил медиҳад ки сохтмони ин роҳ ба итмом расид. дар сохтмони ин роҳ корҳои зерин иҷро гардиданд ки аз қабили соҳил мустаҳкамкунӣ ба 160 метр, инчунин такядеворҳо 100 метр ва кандани мунфарши фарсудашудаи қаблии роҳ. ғайр аз ин мо 3 деҳае ки дар ҳамин роҳ ҷойгир аст чароғон намудем. бо супориши роҳбари давлат дар доираи ҳамин лоиҳа 3 километр роҳҳои дохили ноҳияи Ванҷ низ навсозӣ хоҳад шуд. роҳи марказии ноҳия то нуқтаи пайвастшавӣ ба шоҳроҳи Душанбе-Кулма аҳамияти зиёди иқтисодию иҷтимоӣ дошта, барои баланд бардоштани ҳаҷм ва сифати боркашонию мусофиркашонӣ замина мегузорад. шахсан ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои чунин иқдоми созанда ва таваҷҷӯҳи доимӣ ба минтақаҳои дурудаст сипосгузорӣ менамоям. пештар ҳаракат дар ин масир хеле душвор буд, махсусан дар фасли зимистон. ҳоло бошад роҳ бехатар аст, вақти сафар камтар мегардад, рафту омади сокинон сабуктар ва мо ҷавонон ифтихор дорем ки чунин роҳбари халқпарвар дорем. ин роҳ барои ҳамаи мо рамзи ободӣ ва пешрафт аст. иҷрои саривақтии супоришҳои роҳбари давлат имкон фароҳам овард ки бунёди роҳ дар муҳлати муайян гардида мутобиқ ба талаботи лоиҳавӣ ба анҷом расонида шавад. баъди ифтитоҳи қитъаи роҳ президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи масъулини дахлдори соҳа ва коргарону мутахассисонро ба нигоҳубини дурусти роҳ барои солиёни зиёд ба мардум хизмат расондан ҷалб намуданд.
25 июнь президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ванҷ бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ корхонаҳои истеҳсоли калсит, коркарди мармар ва сангҳои ороишии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Мармарстоунро ба истифода доданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хатти истеҳсолӣ ва имкониятҳои корхонаи истеҳсоли калсит шинос шуда, бо кормандон суҳбати самимӣ доир намуданд. Дар корхона партовҳои санги мармари коркард шуда низ истифода мегардад, яъне раванди истеҳсолот дар ин ҷо бе партов ба роҳ монда шудааст, ки яке аз бартариятҳои ин коргоҳ дониста мешавад. Коргоҳ дорои 4 хатти истеҳсолӣ буда, навъҳои гуногуни микрокалсит истеҳсол менамояд ва 40 нафар сокини маҳаллӣ дар ин ҷо соҳиби ҷойи кори доимӣ шуданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шафати корхонаи истеҳсоли калсит коргоҳҳои коркарди мармар ва сангҳои ороиширо мавриди истифода қарор дода, аз намоиши маҳсулоти ниҳоӣ дидан намуданд. Ҳоло бо назардошти фаъолияти ҳамаи коргоҳҳо беш аз 100 нафар сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардида, дар оянда бо зиёд шудани ҳаҷми истеҳсолот теъдоди коргарон зиёд карда мешавад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон дастур доданд, ки аз ҳисоби сарчашмаҳои худӣ давра ба давра талаботи дохилиро таъмин карда, барои боз ҳам беҳтарсозии сатҳи некуаҳволии мардум ҳиссагузорӣ намоянд. Дар ҳамин ҷо президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти тайёри коргоҳҳо дида намуданд. Дар коргоҳҳои ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Мармарстоун беш аз 20 намуди сангҳои табиӣ коркард шуда, маҳсулоти баландсифат истеҳсол мегардад. Сарвари давлат ба сифати маҳсулот ва тарҳу ҳаккокии онҳо баҳои баланд дода, ба масъулин баҳри зиёд намудани иқтидори истеҳсолии коргоҳҳо дастуру тавсияҳо доданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари кӯрӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 7 муассисаи томактабӣ аз қабили Донояк, Рангинкамон, Бунафша, Табассум, Офтобак, Ситорача ва Нури Маърифатро, ки дар деҳаҳои дурдасти ноҳияи Ванҷ сохта шуданд, ба таври маҷозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бо бунёд гардидани ин муассисаҳои томактабӣ кӯдакони то синни 6-солаи деҳаҳои Мотравн, Будун, Вишхарв, Жамак, Бунай, Техарв ва Ғуҷовасти ноҳияи Ванҷ ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. ҳамкорамон Дилшод Ҳакимзода мавзӯъро пайгирӣ намудааст. 25 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ҷамъияти саҳомӣ пӯшидаи Мармарстоун ба таври маҷозӣ 7 муассисаи таълимии томактабӣ, ки дар деҳаҳои Мотравн, Будун, Вишхарв, Жамак, Бунай, Техарв ва Ғуҷовасти ноҳияи Ванҷ бунёд гардидааст, ифтитоҳ намуданд. муассисаҳои таълимии томактабии навбунёд аз 20 синфхона иборат буда, барои 380 тарбиягиранда пешбинӣ шудааст. дар онҳо 34 нафар бо кори доимӣ таъмин гардиданд. иҷрои корҳои сохтмонии муассисаҳои мазкур моҳҳои феврал-июни соли 2025 ҷараён ёфтааст. мувофиқи маълумот, 4 муассисаи таълимии томактабӣ аз ҳисоби буҷети маҳаллии вилоят ва 3 муассисаи дигар аз ҳисоби сокинони деҳаҳо тариқи ҳашар сохта шудааст. мавриди истифода қарор гирифтани иншооти мазкур ба мушкилоти фарогирии кӯдакон ба зинаи аввали таҳсилот дар ин деҳаҳои дурдаст хотима мебахшад. муассисаҳои таълимии томактабӣ дар асоси иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки зимни ирояи паём ба Маҷлиси олӣ, ба роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳияҳо дар хусуси бунёду барқарорсозии муассисаҳои томактабӣ баён гардида буд, сохта шудааст. тадбири мазкур аз як тараф иҷрои бандҳои нақшаи чорабиниҳои ҷашнӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ низ ҳаст. дар муассисаҳои томактабии навтаъсис 17 гурӯҳи таълимӣ амал намуда, машғулиятҳо бо 2 забон, тоҷикӣ ва русӣ ба роҳ монда шудааст. ما کودکانی خوشبخت ما را وطن بود بخت زنده و پاینده بخت این وطنی تخت و بخت بابا جان به ما داده است این خان این تختی زد تا این سلام باشد آن بابا که حسر و وقت دارم شدی در خانه ای بر هوا اکنون میخوانم سرود از برای پیشوا.
محترم جناب عالی، پیشوای معظم ملت، من از نام خودم و از نام تمام مادران جماعت دهات تخل از شما منتداری بیان میکنم که چنین مؤسسه های تا مکتبی را تشکیل نمودید و شرایط های خوب را برای فرزندان ما مهیا نمودید. ساکنان دهه غوجا و ناحیه ونج هم در همراهی با سیاست معارف‌گرایانه پیشوای ملت تشبث نشان داده در ساختمان مؤسسه تا مکتبی کمر همت بستند و در یک مدت به نهایت کوتاه مؤسسه تا مکتبی را با تمام شرایط معاصر به استفاده دادند و منتداری صمیمی خویش را به پیشوای ملت و حکومت جمهوری تاجیکستان برای جهازانیدن مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی و به ساکنان محل که در این کار خیر ما را دستگیری کردند میرسانیم. ما می‌نداریم از آنکه برای ما دائما غمخواری می‌نمایند. در عوض این همه غمخواری ما وعده می‌دهیم که فرزند سزاواری وطن باشیم. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای در دهه‌های دوردست خصوصا منطقه‌های کوهی تأسیس دادن مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی اظهار قناعتمندی نموده با استفاده دادن آنها را تحفه ارزنده به کودکان معنیداد کردند. قابل ذکر خاص است که حالا در ناحیه ونج 2867 کودک سن تا مکتبی به قید گرفته شده است که با بنیاد گردیدن 7 مؤسسه تا مکتبی فراگیری کودکان با مؤسسه های تا مکتبی با 38% برابر می‌گردد. از این برمی‌آید که حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد بلند برداشتن سطح و صفت تحصیلات تا مکتبی و مهیاسازی انفراساختار در این زمینه تعلیم همیشه دست به کار است و نتیجه ها نیز در این روند بار آورند. با شکرگزاری از سیاست خیرمندانه اساسگذار سلول وحدت ملی پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان امروز در دهه جمک جماعت دیاتی از گلوم ناحیه ونج که یکی از دهه‌های دوردست‌ترین یعنی ناحیه ونج می باشد یک کودکستان زمانوی در نزد مؤسسه تعلیمی با فراگیری 80 نفر کودک به استفاده داده شد. ما علاقه ایست کرده شدیم که به کودکستان نسل نورس در جامعه رشد یافتنش خیلی مشکل است. یعنی نقش کودکستان در تشکل جامعه سالم بارز می باشد و خیلی خرسند هستیم که در همین دهه جمک جماعتیاتی از گلوم کودکستان با تمام شرایط زمانوی یعنی امروز افتتاح گردید که در رشد و نموی ذهنی همین کودکان نقش مؤثر می‌بازد. توسط دستگیری های پیوسته پیشوای معظم ملت در تمام گوشه و کنار مملکت بنیاد مکتب ها مؤسسه های شکل نو وسعت یافتند و از آن جمله دهه بونه هم صاحب مؤسسه تحصیلاتی نو گردید. با دستور سپاسگزاری به واسطه پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان امروز در این موضعی که ما قرار داریم حدود جماعت دیاتی خل بینای نوی زمانوی کودکستان یعنی مؤسسه تا مکتبی گشوده شد. این مؤسسه که امروز ما در اینجا قرار داریم اساساً با دستگیری به واسطه ساکنان محل که برای 50 نفر خواننده که در اینجا حاضر تحصیل میکنند این ساخته شده است. مقصد از ساختن این انشاءات نوی زمانوی برای تکمیل بیشتری صفت دانش خوانندگان اساساً ساخته شده است. باید گفت که تربیه و به تحصیل خوش صفت فرا گرفتن نسل نورس از هدفهای مهم دولت دانسته می شود و تلاش ها به آن روانه شدند که کودکان در شرایط خوب پرورش یافته آینده برای پیشرفت دیار خود سهم ارزنده گذارند. 25 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در دهه اوبری در گوی دهات محمدالله عبداللهوی ناحیه ونج تالار ورزشی را افتتاح نمودند. مساحت عمومی انشاءات ورزشی 615 متر مربع را تشکیل داده از تالار اساسی، تنیس روی میز، حجره ماموریت، عوض لباس و دیگر انشاءات یاریرسان عبارت می باشد. با سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که بابت رشد ساحه ورزش و عملی نمایی
тамоми барнома ва стратегияҳои давлатӣ дар ин самт дар дигар минтақаҳои дурдасти ноҳия бунёди иншооти варзишӣ дар назар дошта шуда, ҳоло кор дар ин самт идома дорад. Дар ҳамин ҷо сарвари давлат бо варзишгарон суҳбати самимӣ анҷом доданд. Паҳлавонони ноҳия дар навбати худ ба пешвои миллат барои таъмини имконоти хуби машқу тамрин изҳори сипос карда ваъда доданд ки ба василаи иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ барои муаррифии давлат ва рушди варзиш дар кишвар ҳиссаи муносиби худро хоҳанд гузошт. 25 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Ванҷ парки саноатии ноҳияро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Парки саноатӣ дар масоҳати умумии 788 метри мураббаъ доман густурда дар маҷмӯъ 6 корхонаи хурди истеҳсолиро дар бар мегирад ки фаъолияти онҳо ба истеҳсоли макарон, бандубасти маҳсулоти лӯбиёгӣ, коркарди равғани чормағз, коркард ва бандубасти меваи хушк, истеҳсоли собун ва дару резаҳои пластикӣ равона шудааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст аз сехи истеҳсоли макарон ва бандубасти маҳсулоти лӯбиёгӣ дидан карда бо ҷараёни кор дар ин хати истеҳсолӣ шинос шуданд. Дар коргоҳи коркарди равғани чормағз ва меваи хушк низ истеҳсоли маҳсулот бо истифода аз усулҳои муосир роҳандозӣ шуда дар он 6 нафар бо кор таъмин гардиданд. Коргарон пеш аз оғози фаъолият аз курсҳои бозомӯзӣ гузаштаанд. Сехҳои истеҳсоли собун ва дару тирезаҳои пластикӣ қисми дигари парки саноатиро ташкил медиҳад ки дар он мутахассисони касбӣ ба кор ҷалб шуданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз корҳои сомонёфта ва ташкили чунин корхонаҳо изҳори қаноат карда ба масъулин барои баландбардоштани иқтидори истеҳсолӣ ва зиёд намудани ҷойҳои навикорӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. Баробари ба фаъолият пардохтани парки саноатӣ дар маҷмӯъ 36 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин мешаванд. 25 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ванҷ бо роҳбарону фаъолони ноҳия мулоқот намуданд. Дар вохӯри сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафари корӣ ба ноҳияи Ванҷро натиҷагирӣ намуда барои вусъати корҳои ободонӣ ва бо дастовардҳои арзанда истиқбол гирифтани ҷашни умумимиллии 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар назди фаъолон вазифаҳои мушаххас гузоштанд. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сокинону соҳибкорони ҳиматбаланди ноҳияи Ванҷ барои саҳми арзанда дар раванди ободиву пешрафти диёри худ изҳори сипос намуданд. Таъкид гардид ки дар доираи нақшаи корҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ то имрӯз дар ҳудуди ноҳияи Ванҷ 84 иншооту биноҳои таъиноти иҷтимоиву истеҳсолӣ бунёду навсозӣ шуда то таҷлили ҷашн сохтмону ба истифода супоридани боз 38 иншоот бояд таъмин карда шавад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз дастовардҳои сокинон дар самти раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ ёдовар шуда саҳми сохтмончиёнро дар ин кори муҳим арзанда номиданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ бобати пешрафту тараққиёти ноҳияи Ванҷ андешаронӣ намуда иброз доштанд ки аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои маблағгузорӣ барои таъмин кардани рушди иҷтимоӣ ва иқтисодии ноҳияи Ванҷ беш аз 2,7 миллиард сомонӣ равона гардидааст. Гуфта шуд ки дар ҳудуди ноҳия 14 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 311 миллион сомонӣ амалӣ гардида ҳоло барои боз ҳам баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони ноҳия ва ободу пешрафта гардонидани он татбиқи 7 лоиҳаи дигар идома дорад ки то имрӯз дар доираи онҳо 391 миллион сомонӣ аз худ гардидааст. Лоиҳаҳои зикршуда асосан ба сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо, мустаҳкам намудани инфрасохтор ҷиҳати таъмин намудани устувории зидди офатҳои табиӣ, таъмини барқ дар деҳот ва таҷдиду навсозии роҳҳои мошингард равона шуданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми соҳаҳои иқтисоди миллиро дар ноҳия таҳлил намуда барои минбаъд ҳам идома додани тадбирҳои созанда дар назди вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва ноҳия вазифаҳои мушаххас гузоштанд. Аз ҷумла ба роҳбарони вилоят ва ноҳия якҷо бо вазорату идораҳои марбута супориш дода шуд ки то солгарди 35-уми истиқлол масъалаи бунёди корхонаҳои саноатиро таъмин намоянд ва барои баландбардоштани самаранокии таъминоти истифодабарандагон бо нерӯи барқ ва устувории низом дар ноҳия тадбирҳои зарурӣ андешанд.
дар робита ба рушди соҳаи кишоварзӣ дастур дода шуд ки сохторҳои масъул барои ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ баҳри ба роҳ мондани коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, ташкили маркази замонавии нигоҳдориву бандубасти маҳсулот чораҷӯӣ намоянд ва ба масъалаи беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳои кишоварзӣ, аз худкунии заминҳои нав ва баландбардоштани ҳосилнокии зироатҳо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намоянд. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳия якҷо бо сохторҳои дахлдори ҷумҳуриявӣ аз сарвари давлат супориш гирифтанд ки барои бартараф намудани мушкилоти мавҷудаи соҳаи маориф чораҳои амалӣ андешанд. Супоришҳои дигар ҳамчунин барои ба талаботи муосир мутобиқ намудани шароити муассисаҳои соҳа, таъмини онҳо бо таҷҳизоти замонавӣ ва тармими иншооти тандурустӣ дода шуд. Аз вазъи зудтағйирёбандаи имрӯзаи ҷаҳон ва дигар мушкилоти глобалӣ ёдовар шуда, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарону фаъолони ноҳия, раисони ҷамоату маҳаллаҳо, аҳли зиё ва шахсони обрӯманду таҷрибадорро вазифадор намуданд ки мардум, хусусан ҷавононро ба таҳкими сулҳу субот, риояи қонунияту тартиботи ҳуқуқӣ, яъне волояти қонун, корҳои созандагиву ободкорӣ ва сарфаю сариштакорӣ ҳидоят намоянд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон талаб намуданд ки фаъолон ба анҷом додани амалҳои неки инсонӣ, аз ҷумла дастгирии ятимону маъюбон, оилаҳои камбизоат ва тарбияи дурусти фарзандон эътибори аввалиндараҷа ва доимӣ диҳанд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вазорату идораҳои марбута супориш доданд ки аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ роҳи мошингарди деҳоти Язгуломи ноҳияи Ванҷ навсозӣ ва асфалтпӯш карда шавад. بیست و پنجم ایون سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ناحیه درواز ادامه یافت. راه ماشینگردی قطعه خلای خنب ونج تا دروازه روشن اولین مهمترین و بزرگترین انشاءات بود که با اشتراک رهبر دولت محترم امامعلی رحمان در این ناحیه مورد بهره برداری قرار داده شد. با استفاده سپردن راه با کشیدن نقب ماشینگذار در وضعیت و روحیه ادانه صورت گرفت. دروازه نقب ماشینگذار 3400 метр буда бо баландии 6 метру 90 сантиметр ва паҳноии 8 метр бунёд шудааст. Иншоот бо ҷалби роҳсозони дохилу хориҷ бо риояи стандартҳои сатҳи баланд сохта шуда, қисми бештари маҳсулоти истифодашуда истеҳсоли Тоҷикистон аст. مسیر قطعه قلعه خنب ونج تا دروازه روشن راهی از همه دشوارگذر در مقیاس جمهوری بود و طلبات و خراجات تجدید و نوسازی و نگاهبینی آن با گذشت هر سال بیشتر میشد. این راه پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه را با مرکز مأموری ولایت مختار کوهستان بدخشان و تاجیکستان را با کشور چین پیوست میکند. با نظر داشته اون که این شاهراه اهمیت اقتصادی و بین المللی دارد، پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ماه سپتامبر سال 2021 برای بنیاد و نوسازی آن سنگ اساس گذاشته بودند. طول این قطعه شاهراه که حدود ناحیه‌های درواز و ونج را عبور میکند 109 کیلومتر را تشکیل نموده. بنیاد دو نقب ماشینگذار با درازی عمومی 5200 متر این مسافت را با 92.5 کیلومتر برابر نمود که از مسافت قبلی 16.5 کیلومتر کم است. مهمتر از همه این است که گذشتن از همین قطعه راه در گذشتن 4.5-5 ساعت وقتی مسافران را میگرفت، حالا باشد با نوشوی آن و بنیاد دو نقب این مسافت کمتر از 2 ساعت طی می شود. ضمن شناسایی با کارهای اجرا شده با سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که معیارها و قاعده‌های ساختمانی با درجه سیوم تکنیکی راهها داخل شده، پهنایی استانداردی آن با 12 متر برابر است. بنیاد 15 پل ماشینگذار با درازی 633 متر، 5 دالان ضد ترموی با درازی 500 متر، 12900 متر طولانی دیوارهای آهنی، بتونی و سنگی، اینچنین 200 متر قبورهای آبگذر قطرشان گوناگون با لایحه‌های ساختمانی را داخل می شود. با صفت و جوابگوی طلبات بنیاد شدن انشاءات مذکور خطر سیل و آبخیزی و ترمیم ریزش سنگ را برطرف خواهد کرد. حالا امکان است که حرکت در این مسیر در همه فصل سال بدون احساس خطر صورت گیرد. حالت خوب این مسیر با صفت وقت و سوزشواری نیز اساسی واقعی گذاشت. چراغ‌های راه که توسط پنل‌های آفتابی در حدود 14 دهه ناحیه درواز روشن می شود، شبانگاه نمای دیگری دارد. تدبیر آبادانی در قسم شاهراه کولاب
Пешоб Хорух Қулмачин аз маркази ноҳияи Дарвоз то дарвозаи Рӯшон дар заминаи талошҳои ҳамешагии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ бо иштироки муҳандисону роҳсозони дорои таҷриба ва тахассуси баланд амалӣ карда шуд ки аксари онҳо мутахассисони маҳаллӣ ҳастанд. Пас аз боздид ва шиносоӣ бо сифати корҳои сохтмонӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақши муҳандисону роҳсозонро дар татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ назаррас арзёбӣ намуда таъкид доштанд ки омӯзиш ва таҷрибаи онҳо ояндаи наздик дар бунёди роҳи Хорух Қулмачин ҳам истифода хоҳад шуд. 25 июнь президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Умараки деҳоти қалаи Хумби ноҳияи Дарвоз комплекси агросаноатии фермаи чорвопарварӣ аз ҷумла бузи ширдеҳ, харгӯшпарварӣ ва коргоҳи коркарди маҳсулоти шириро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Комплекси агросаноатӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст дар заминаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди парки инноватсионии саноатию технологии ноҳияи Дарвоз дар масоҳати 0.5 гектар бунёд гардидааст. Арзиши лоиҳавии комплекси агросаноатӣ 4 миллиону 500 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст фермаи бузи ширдеҳро мавриди истифода қарор доданд. Иттилоъ дода шуд ки фермаи бузи ширдеҳ барои 140 сар пешбинӣ гардидааст. ҳоло дар фермаи мазкур 92 сар бузи ширдеҳ аз Беларус ва ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд дастрас шуда парвариш меёбад. иқтидори ферма 72 тонна шир дар як сол ва истеҳсоли маҳсулоти гӯштӣ мебошад. баробари ба фаъолият оғоз кардани ин 10 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардид. Ферма бузи ширдеҳ бо таҷҳизоти технологияи пешрафтаи инноватсионӣ муҷаҳҳаз гардидааст. Таҷҳизоти технологияи обу ғизодиҳӣ, профилактика ва тарбияи бадани чорво, тозакунии иншоот ва таҷҳизоти ширҷӯшӣ истеҳсоли Италия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин мебошад. ҳамзамон президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар комплекси агросаноатӣ аз раванди парвариши харгӯш дидан намуданд. мавриди зикр аст ки дар таркиби гӯшти харгӯш миқдори зиёди сафеда мавҷуд буда он болаззат ва парҳезӣ мебошад. дар фермаи мазкур 100 харгӯши зоти фаронсавии хикол аз ҷумҳурии Фаронса ворид гардидааст ки он зоти гӯшти сернасл мебошад. роҳандозии харгӯшпарварӣ дар комплекси агросаноатии мазкур дар доираи татбиқи барномаи рушди соҳаи харгӯшпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 амалӣ гардида барои таъмини аҳолӣ бо гӯшти парҳезӣ ва густариш додани ин соҳаи сердаромади кишоварзӣ замина мегузорад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба ворид намудани зотҳои нави сермаҳсули харгӯш, ба роҳ мондани технологияи интенсивии парвариши он ва зиёд кардани муоинаи қиматбаҳои харгӯш дар кишвар дастуру супоришҳо доданд. дар ҳамин мавзеъ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳи коркарди маҳсулоти шириро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки коргоҳи коркарди маҳсулоти ширӣ ашёи хомро аз фермаи бузи ширдеҳи комплекси агросаноатӣ дастрас намуда номгӯи зиёди маҳсулот ба монанди панир, ҷурғот, сметана, шир, қаймоқро бо риояи талаботи стандартӣ ва сифати баланд истеҳсол менамояд. истеҳсоли панир аз шири буз дар асоси усулҳои итолиёвӣ ба роҳ монда шудааст. таври зикр гардид, аз нигоҳи илми тиб истеъмоли шири буз ва маҳсулоти ширӣ аз он ба организми инсон манфиатбахш мебошад. дар коргоҳи мазкур 7 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. комплекси агросаноатии фермаи чорвопарварӣ аз ҷумла бузи ширдеҳ, харгӯшпарварӣ ва коргоҳи коркарди маҳсулоти ширӣ бо мақсади таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва вусъатдиҳии шуғли пурмаҳсул ки аз стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 манша мегирад, бунёд гардида баҳри таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати гӯштию ширӣ ва аз лиҳози экологӣ тоза фаъолият менамояд.
25 июнь президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Дарвоз бо 100 ятим ва кӯдакони имконияташон маҳдуд аз ноҳияҳои Ванҷу Дарвоз мулоқот намуда ба онҳо тӯҳфаҳо тақдим намуданд. тавре таъкид гардид, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб меравад ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди устувори он ва таъмини зиндагии хубтару беҳтари ин қишри осебпазири ҷомеа тадбирҳои саривақтӣ амалӣ менамояд. Зимни мулоқот бо ятимону нафарони дорои имконоти маҳдуд дастархони пурнозу неъмат ороста шуда ба онҳо сару либос, кӯмаки молиявӣ ва шириниҳо тақдим карда шуд. Вохӯриҳои пайваста бо ятимони кул ва шахсони имконияташон маҳдуд собит менамояд ки онҳо ҳамеша зери таваҷҷӯҳ, ғамхорӣ ва дастгирии доимии пешвои миллат қарор доранд. Ёдовар бояд шуд ки бо мақсади беҳтар намудани шароити иҷтимоии ятимону маъюбон дар кишвар консепсия, стратегия ва барномаҳои давлатии соҳавӣ қабул шуда мавриди татбиқ қарор доранд ва барои марҳила ба марҳила муқаррар гардидани имтиёзҳо ва расонидани кӯмакҳои иҷтимоӣ ба ятимону маъюбон заминаи мусоид фароҳам оварда мешавад. зимни суҳбати самимӣ бо ин қишри осебпазири ҷомеа пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки ҳукумати кишвар сарпарастии ятимонро ба дӯши худ гирифтааст ва то ба ҳаёти мустақилона қадам ниҳоданашон барои таълиму тарбияи хуб ва ба камол расидани онҳо ҳама шароитро муҳайё месозад. бо талошҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагии маъюбон дар кишвар марказҳои табиию иҷтимоӣ фаъолият менамоянд ки хизматрасониҳои онҳо дар пешравии зеҳнӣ, ҷисмонӣ, эҳсосотӣ ва фарҳангии шахсони имконияташон маҳдуд мусоидат намуда ба таври шоиста ҳуқуқи онҳоро ба тандурустӣ, таҳсил, рушд ва тарбияи таъмин мекунад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ятимону маъюбони ноҳияҳои Ванҷу Дарвоз суҳбати самимӣ ороста изҳор доштанд ки онҳо ҳеҷ гоҳ худро бесаробон ҳис накарда бо истифода аз шароиту имкониятҳои мавҷуда илму дониш, кор бо технология, забонҳои хориҷӣ ва касбу ҳунар омӯзанд то дар оянда барои халқу ватани худ хизмат намуда сазовори зиндагии шоиста гарданд. мулоқоти самимии имрӯзаро ин қишри ҷомеа пайвастаи ҳукумати кишвар маънӣ дод мекунад. июнь президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи зеви ноҳияи Дарвоз ҳамчунин маркази ба ҳисобгирии зеҳни сунъӣ Дарё AI-ро мавриди истифода қарор доданд. Марказ дар доираи эълони солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия ба таври замонавӣ сохта шуда, ҳуҷраҳои хизматрасонии он бо таҷҳизоти муосирӣ сохта шуда ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ таъмин мебошанд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсиси марказро барои рушди тиҷорати рақамӣ, омодасозии мутахассисони сатҳи байналмилалӣ ва омӯзиши таҷрибаи пешқадами кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон муҳим арзёбӣ намуданд. Маркази Дарё AI аз ҷониби соҳибкори ватани Шерзод Кабиров ва Азизҷон Азимӣ, раиси шӯрои зеҳни сунъии назди Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бунёд шуда 4 нафар мутахассиси маҳаллӣ ки дар пешбурди ин низоми муосир таҷрибаи хуб доранд бо кор таъмин шуданд. тавре таъкид гардид, стратегияи асосии марказ тавассути ҳисоббаробаркунии зеҳни сунъӣ бо арзиши то 8 маротиба баланд табдил додани фурӯши нерӯи барқи истеҳсоли Тоҷикистон ба кишварҳои дуру наздик мебошад. Марказ 8 сервери асосӣ дорад ки арзиши ҳар кадоми он $40,000-ро ташкил медиҳад. ин намуди серверҳо дар сардӣ фаъолияти хубтар намуда амалиёти иҷрошудаи ҳисоббаробарии зеҳни сунъӣ бо суръат, бехато ва дар вақти кӯтоҳ бо натиҷаи қаноатбахш анҷом меёбанд. бинандаҳои азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. хайр, саломат бошед.